дӯстон, барои шумо беҳтарин хабар. Акнун шумо метавонед аз ширкати шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро бо нархи арзон ва сифати олӣ дастрас кунед. доруҳо барои хароб ва фарбешавӣ, дарди дил, дарди меъда, пастаҳо барои хунукзадагӣ, барои қавӣ кардани мардонагӣ, барои шахсоне ки фарзанд ёфта наметавонанд, равғани усма, хилба, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо, шампунҳои гиёҳӣ. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро бо нархи арзон дастрас кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро дастрас мекунед ва ҳам канали моро дастгирӣ мекунед. Салому алейкум бародароз, я видеоро гӯш кардем то што интервью Баха Ҷалол лоф гирифта ба русӣ чизиш карда, переводиш карда. Дар ҷо ман гуфта будам ки хай шароити Америка зиндаги кардан қиинае. Мисоли ҳар як ба камиш $5000 расход мекунам ба хотире ки иҷода зиндагиш қиин амира гуфтагим. ӯ паҳат гирифта барои просмотр ҷамъ гуфта чи видео када як бигӯя як груба бигирем гӯя ма дар ҷаг шнагида мурда бошам. Ма алҳамдулилло созум. Якумаш Аллоҳ ай, дуюмаш ҳаста бародарое ки наемонанд гушна шавам. сеюмаш ма чанд сол шид 5-6 сол шид ки клуби Акбара муаррифӣ мекунам. Якай ҳоҷӣ ҳама вақт мақсад аҳволи ма хабар гирифта места то што пурсида. Естественно канашна ки мақсад ёрдам. албатта иҷа агар мисоли дусе мақсад сарпараст дошта бошӣ баъд ту метавонӣ дар бораи тамоман фикр накунӣ. фаҳмидӣ? ва ман медонам ки худам вақте ягон мамлакати бегуна меравед, тем более чанд боро будагим медонам ки иҷа чӣ хелае. ман ҳама вақт қати мисоли гап сум мегирам меём барое ки чтобы рӯзое ки дар кор шавад чӣ шавад, чтобы обеспечивать кунӣ. Не ки бесарпараст мақсад намешавад. Естественно агар ки ман официал намедоштам мисол кроми клуби Акбар, мисол якта агар ман дута ё сета медоштам мумкин ки пони рост. Не ки бесарпараст мақсад намешавад. Естественно агар ки ман официал намедоштам мисол кроми клуби Акбар, мисол якта агар ман дута ё сета медоштам мумкин ки пони рост. ба кадом мақсад ман ин видеоро кардам ки ҳар як фисинерам гӯш кардан дар кор нест. албатта проблемаҳо бисёрае, конкретна проблемаҳо бисёрае. Не ки бо алҳамдулилло худованд чиша ҳал мекунад. Так што бисёр чизоро бовар накунед. алҳамдулилло ина шикам ҳама тарафа 100% может одамо мечтад кунад ки дар ин уровни мо боша, дар ин шароитои мо боша. результати хуб конкретно чизи вложения хуба талаб мекунад. хел нест ки те барои кор кунӣ бигардию баъд биёи кам маш кунӣ бо при этом результати хуб аждад кунӣ. саҳар машқ естественно ту фақат мехоҳӣ ки чизи тайёр бихӯрӣ ё чизое ки дар кори барои ту бихӯрӣ. ин ҳамаи ҳамин мақсади расхода. иншоалло мо ҳамаиро паси сар мекунем. ба кадом мақсад ман ин видеоро кардам ки ҳар як фисинерам гӯш кардан дар кор нест. албатта проблемаҳо бисёрае, конкретна проблемаҳо бисёрае. Не ки бо алҳамдулилло худованд чиша ҳал мекунад. Так што бисёр чизоро бовар накунед. алҳамдулилло ина результати хуб машқ естественно ту фақат мехоҳӣ ки чизи тайёр бихӯрӣ ё чизое ки дар кори барои ту бихӯрӣ. ин ҳамаи ҳамин мақсади расхода. иншоалло мо ҳамаиро паси сар мекунем. узри зиёд барои ягон гапҳои пасту баланд задагим. бародаро ҷаяқи видеом чапрост хеле рафта ман намедонам. интернет сус буд ҷуқидан гирифтам ҷа барои загрузӣ шава гуфта. ҳай мақсади гапам ҳамин ки то што бисёр вақт бовар накунед. естественно ман мегум ки то што мегум хай мо шояд ягон бародарое ки ёки ягон ширкатое ки мо ватанӣ дастгирӣ кунад мо ай хеле проблемаҳо мисолига будроем ба ёрдами ваё. ба ҳамин мақсади хеле ҳар кам мегиран ҳамн кино мекунад. ба худо гӯш накардам. худам не ки то што ҳамно гуфтум гая додара пурсидам гуфтам хеле короче гапо гуфтагая
асабӣ шидам, худо намефурам ранги занакҳо бисёр ноид кунем, лекин бо при этом намешавад.